дар заминаи эълони сиёсати дарҳои бози ҷумҳурии тоҷикистон ҳамкориҳои гуногунҷанбаи кишвари мо бо давлатҳои дуру наздики олам рӯз то рӯз рушду густариш меёбад. Дар ин раванд ташкил ва баргузории симпозиумҳои байналмилалӣ ва конфронсҳои сатҳи баланд аз болоравии нуфузу эътибори рӯзафзуни ҷумҳурии тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ гувоҳӣ медиҳад. конфронси сатҳи байналмилалӣ ки олимону зиёёни ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии қазоқистонро дар шаҳри душанбе ба ҳам овард, барои мустаҳкам гардидани ҳамкориҳои илмӣ ва табодули таҷрибаи байни доираҳои илмии ду кишвари шарикии стратегӣ мусоидати фаъол хоҳад кард. Олиҳаи муҳаббат ва завқебеки Зубайд бо тафсилоти бештари мавзӯъ. дар Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон конфронси илмӣ баргузор гардид ки дар кори он намояндагони марказҳои илмию таҳлилӣ, Вазорати илм ва таҳсилоти олии ҷумҳурии Қазоқистон ва Академияи Миллии илмҳои ҷумҳурии Қазоқистон иштирок доштанд. Ҳадаф аз баргузории он таҳкими минбаъдаи ҳамкориҳои байнидавлатӣ дар соҳаи илм, муттаҳид сохтани нерӯи илмии олимони Тоҷикистону Қазоқистон, инчунин баррасии масъалаҳои ҳамоҳангсозии пажӯҳишҳои илмӣ дар доираи як платформа мебошад. В преддверии большого визита встречи двух наших глав государств мы проводим совместную конференцию с Академией Таджикистана. Недавно наша академия была до этого Общественной академией наук. Сейчас по поручению президента мы стали Национальной академией наук при президенте Республики Казахстан, то есть приобрели статус национального. В соответствии с законом, который недавно принят, мы стали высшей научной организацией в нашей стране. Со мной вместе приехали вновь избранные академики. Это их первый визит, выезд за рубеж. Мы приехали в нашу дружественную братскую страну. Мы как бы ученые давно друг друга знаем. И сегодня мне было приятно видеть моих старых коллег, знакомых. Я хочу сказать, что у нас объединяет много. И в том числе у нас есть общие корни, традиции, культура. Но вместе с тем есть у нас единое пространство, геопространство. То есть погодно-климатические условия, почвенные условия, почвенное плодородие очень схожие. Я думаю, это очень правильно, что в преддверии визита встречи двух глав государств мы закладываем научную основу, базис для нашего сотрудничества. дар кори конфронс мавзӯъҳои таҳлил ва муайян намудани самтҳои афзалиятноки фаъолияти муштараки илмӣ, мусоидат дар таҳия ва татбиқи лоиҳаҳои нави илмӣ, ташкил ва гузаронидани экспедитсияҳои илмии муштарак, мусоидат ба паҳн намудани таҷрибаи ислоҳот дар соҳаи илм дар кишварҳои Осиёи марказӣ бо мақсади баландбардоштани сифати тайёр намудани кадрҳои илмӣ, муайян намудани самтҳои афзалиятноки рушди тадқиқоти илмии бунёдӣ ва амалӣ ва таҳияи тадбирҳо оид ба ҷорӣ намудани натиҷаҳои онҳо дар бахши воқеии иқтисодиёт, табодули афкор оид ба паҳн намудани таҷрибаи ислоҳот дар соҳаи илм дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қазоқистон, тайёр намудани кадрҳои илмӣ мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. баргузор гардидани чунин чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ дар Академияи Миллии илмҳо гувоҳ аз он медиҳад, ки имрӯз илми ҷумҳурии Тоҷикистон ва илми Академияи илмҳои Тоҷикистонро на балки дар ҷумҳурӣ, балки дар сатҳи байналмилалӣ эътироф карда истодаанд. Дар самти илмҳои табиатшиносӣ, риёзӣ, дар самти илми биология, генетика ва махсусан дар ҳамкориҳои адабию таърихии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷумҳурии Қазоқистон имрӯз аз ҷониби олимони ду кишвари бо ҳам дӯсту бародар мавриди баррасӣ қарор дода мешавад. дар идомаи конфронс мавзӯъҳои ба даст овардани созиш оид ба самтҳои афзалиятноки корҳои муштараки тадқиқотӣ, ҳамоҳангсозии лоиҳаҳои муштараки илмии академияҳои илмҳои кишварҳои Осиёи марказӣ, изҳороти муштарак, меморандуми ҳамкорӣ байни институтҳо ва марказҳои илмии ду кишвар, таҳкими робитаҳои намояндагони доираҳои илмӣ ва таҳлилии ҳар ду кишвар ироа гардиданд.